پشتی آخه همین گوه زندگی میگردونیم. یا بیگم ما نمیاریم دو تا زنان به ترس درس خون میریم. من استفاده بردم اومده که سولی گوسفند یا تکه گرفته برفتگی دیز. ملیسا مراجعت کردیم من نامشون برام هزار رحمت به ملیسا که بعد از 2 ماه یافت شد. بگاه من گاو رو آورده با اغل خانه محکم کردم. درش را قلب کردم. گشته خانه رفتم استراحت کردم. پگاه که هر وقت من ساعت 8 پگاه گاو رو به بیرون میبردم. آمدم دیدم که درها گشادگی قلف در شکستگی در گشادگی بقیه در اغلخانه نیست. маъмултарин ҷинояте ки аксари мардуми деҳот аз он хавф доранд ин дуздии молу чорво мебошад. Милитсияи ноҳияи айнӣ барои боздошти содиркунандаи ҳамин намуди ҷиноят ки 6 сокини деҳаҳои хушекат искодар ва анзоби ноҳия аз моҳи октябр то нимаи моҳи декабри соли 2019 зарар дида буданд, фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ ба роҳ монда шахсияти 3 нафар гумонбари силсила дуздиҳоро муайян кард. ҳаракатҳои пинҳонкоронае ба ҷомеа хавфноки ду тани онҳо Ҳусейнов Маъруф Ҳасанович соли таваллудаш 1988, истиқоматкунандаи деҳаи Рукнобод ва Шокиров Тоҷиддин Абдувосиевич сокини деҳаи Мазори Шарифи шаҳри Панҷакент ошкор ва дар болои дуздии навбатӣ ғофилгир шуданд. Ягонрӯзиҳо омда то соати ҳами 7:30-8 то 10 дуздӣ карда гӯшта мерафт. гумонбаршудаҳо бо истифода аз нақлиёти сабукрави тамғаи Некси дар ҳудуди ноҳияи айнӣ дар 6 ҳолат аз оғилхонаҳои дар назди шоҳро ҷойгир буда 10 сар моли майда ва 5 чорвои калони шохдори аҳолиро тасарруф карданд ки арзиши эҳтимолии он 25500 сомониро ташкил медиҳад. аз оғил гови моро дуздида бурданд. мо ба коргарони милитсия, ҳифзи ҳуқуқ, коргарони орган муроҷиат кардем. коргарони орган, ҳифзи ҳуқуқ, ҳимоятгари халқи ватан моро дастгирӣ карда, заҳмати бисёр кишида авбошонро дастгир карданд ва рафта аз шаҳри Панҷакент гови моро ёфта оварда ба мо баргардонданд. аз чапдастии гумонбаршудаҳо ҳамчунин давоми моҳи ноябр дар 3 ҳолат сокинони ноҳияи шаҳристон зарар диданд. 6 сар гов ва 4 сар моли майдаи шохдор ғанимати дуздиҳо аз ҳамин ноҳия аст ки зиёда аз 14 000 сомонӣ арзиш доштанд. шеваи дуздиҳо якмарон буда оғилхонаҳои наздик ба шоҳроҳ ҳадафи дуздон қарор мегирифт. гумонбаршудаҳо Ҳусейнов ва Шокиров нишондод медиҳанд ки молу чорвои дуздидашуда бо истифода аз сабуграв ба шаҳри Панҷакент интиқол меёфт ва дар молбозорҳои шаҳру деҳоти Панҷакент фурӯхта мешуданд. ё дар манзили истиқоматии гумонбаршуда Шокиров воқеъ дар ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ чорво забт шуда дар намуди гӯшт ба қассобхонаҳо супорида мешуд. амиро қатъ кардан ам аст ки силсила дуздиҳое ки дар моҳи октябр ва ноябр содир шудааст, асосан дар ҷамоатҳои деҳоти айнӣ, махсусан ҷамоати деҳоти айнӣ, деҳаҳои Хушекат, дашти Хушекат ва инчунин ҷамоати деҳоти Дардар, мавзеи дашти Искодар содир шудааст. бо ошкор намудани ҳаракатҳои ҷиноятии мақомоти милитсия қисме аз чорвои дуздидашударо ба соҳибонаш баргардонид. айни ҳол 9 ҳолати дуздиро тафтишот ба гумонбарон нисбат медиҳад. аз 9 дуздӣ 25 чорво манбаи ризқу рӯзии мардуми деҳот тасарруф шудааст.